Ассалому алайкум, бародаро, хоҳаро, подписчикои Ютуб. Худтона медонед, ки Руслан Хик ама дар хизмати шумо, бародаро. Ина, короче, як хонаи дигар дар фурӯшай, короче, дар тарафи цирк, тарафи цирк, дом дар қариб ресторани Якасарой. Ина, трёхкомнатный малай, трёхкомнатный мала. Инаи якумаш, якум комната. Ина, нархаш 78 000 доллар. Инаи якум комнаташ, полностью люстр пустр. Рафтем, дуюмш медроем. Инаи залай, и спальня буд, ина и спальня буд. Ина дуюм, ина и залаш калонаш, ина залаш калонай. Ина, короче, ина хай цирк ҷои центрай. Ина и дуюмаш, ина и люстр пустр, полностью хушрӯ. Ина и дуюмаш. Ина озир, ина, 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 короче, рафтем. Ина ирам кардагиан домик. Ина и сеюмаш, ина и сеюмаш. Короче, ина инам як придумать кардагиан, инам кардагиан чи домик. Ина, 78 000 доллар стоит. Озир номери охиро, номери ҳамун хозяина мемонам. Ина, туалет, ванна ҷудоанд, ина ҷудо ҳастанд. Ина, озир медроем, обша мебинем, ки напорш дар ҳаштум этажа, дар ҳаштум этаж. Ина, короче, ко ништякай. Рафтем, медроем дар туалет. Ина и туалетай. Короче, обиш чӣ хелай, 100%-ай. Ина, даромадем. Ина як доми, ина ям яктаи дига дома, комната. Ина якта комнатаи дигар, ина мияй, инами якта комнатаи дигар. Ина, ина, короче, рафтем. Ина медурам дар кухник. Ина балкома кардагиам кухник. Короче, ина чизе аст, шумода нишон метиҳам, чизе аст. Ина, ина, короче, и балкома кардагин кухник. Ина, так что ина, ина шарқи озод, ина соф дами пеш, ина Якасарой, ресторани Якасарой. Короче, цирк Молодёжный соф қарибай, ин соф пеши ами рай центрда. Хай, марамат, касе ки бо чизе нофаҳмо ҳастай, ами хозяин, хозяин номаша мемонам. Короче, хитона занг занед. Ина коридора як бори дигар нишон шумода метиҳам. Ина коридораш калоне, ина коридораш калоне, ина бинед. Хай, боқӣ монда дар паноҳи Худо бошен. Хай, чизе нофаҳмо бошад, бо мегӯм, ки номерои ҳамун хозяинро мемонам. Нархи ҳамин хона 78 000 доллар гуфт. Ина, так что худоҳофиз. Бо ягон чи навигарӣ бошад, Руслан Фик шумода интересовать чӣ мекунад, то есть новости нормально метиҳад.